Дунё шид сумдору бесум, дунё шид зиқи хирсан. Дил биёву қан бихине, пул биёву бихар қан. Зангири бира корка, ғариби ку макон таба меди тағоид наша хидат. Бабан миён тарои осон вуҷуд надора. Зиёд кини пула, дуруғай қимор ҳамаш xbet рахши формула. Ғариби рафти корка, фикри модарта ки ту дохил шида натонисти фикри. Додарта ки дуруғай блоги блогеро, дуруғай репи реперо. Ҳама барои сумай да ютуби тоҷик бро. 5000 доход дора, 1000 сума видеои хайраш тайёрай пасана любой каса. Барои хайпаш и реперора понтан, да ютубака ҷонтан. Ҳамаш барои лайкотан, барои комментотан. Дилиш сух 100 рубл дод ки 100 000 доход дора. Дилсӯзи мо хона да отамонда авқот дора. Сум забони касера, бас касера дар гап дуровар. Сум шоҳид кад надидара, шоҳида надида ка репоишон вақтои охир шидай. Ранги афанди мара меган ҳаётӣ хон. О хонум, ту нафаҳми хоҳари кети тура да пеши худат додан гап. Нафаҳмиди ку хоҳари тура мешакади хаб. Вақти кенти сум дорад ба сум малалет кара сих кад. Ту нафаҳмиди ку и рафторию тура зиқ кад. Ту дар қафас маҳкам диди паранда бегуноҳа. Нафаҳмиди ку баъзе гапҳои ахбор нитоҳай. Ту дара рафти диди як каса задесан толпа. Нафаҳмиди ки ӯ да ёрдам дар кора камтар. Талаба медона зачёти донишгоҳ ба сумай. Лекин намефаҳма ки ай аввал бихона хубай. Ҳаёте ҳар рӯз дар пеши чашмотай нашноси. Ба чӣ дар кор ту дар репи ҳаёти ишон МС? Ман хондам ту дар репи чӣ замон ма кардам риск. Не ки ту ягон майда дарди мара накарди ҳис. Ман фақат дақиқат хонам, нагум ишқи арӯз. Як репер меша кам, зиёд меша як маҳбус. Чӣ дар кор репи маънидор, ҳаёти бемаънида? Чӣ дар кор хита бахшидани статуси временный да? Дина ки буд, имрӯз маем, бо пага кӣ меша? Баъди шаб рӯз меша, баъди рӯз бо торикӣ меша. Шаб меша, клубо пир меша, торикӣ меша. Ки чанд сомонда мерава, ки торикӣ меша. Ӯ таги ки даместа, кӯдак дасти ки даместа. Кадомеш ки тонист дар ҷои аввал ки дарместа. Ӯ пир када додестай, и пуф када задестай. Ӯ негуфтестай, иш ба сумдаанша духтестай. Ӯ дихта намерафт, лен имрӯз сума мебина ҷебда. Пага меёбад дугонае ки бибараш петка. Хит кад бизнеси осона, партов ҷои кора ба ойлики 800 сомона. Бо як простой як фасон шид, бо як расво зиёд шид, бо як татан фурӯш сататан хар пайдо шид. Развод, занушу ҷидо, кӯдак сағира. Беаҳамият мон гӯё калон доран сагера. Шикам сер кард, либос харид, партофташ берунда. Чӣ умеди сер кини, эй лавичак дони бенунда? Инааму репи ҳаётие мехости қапча. Гӯё ба хондан алиш кардам тақдирта ягон хача. Ҳози гӯш кардам меги правильно мега пацан. Неки пага бо ҳаму короти кайфи худа дай сар.